Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алҳамдулиллаҳи роббил оламин вассалоту вассалому ало расулиҳил карим ва ала олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин. Аллоҳи меҳрубон ҳамагони шуморо дар ҳифз ва амонаш нигаҳ дорад ва Аллоҳи меҳрубон таманниёту мақсудҳои неки шуморо бо фазлу карамаш ҳосил бигардонад. Бародарони азиз, дар дасти ман як китобе аз марҳум Лоиқи Шералӣ, ки гоҳ-гоҳ ба ҳамон мисраҳои эҷод кардааш нигаҳ мекунем, мехонем. 4 мисраеро аз ҳамин марҳум хонда будам, ки бисёр як далолати неке, бисёр як насиҳати хубе карданд. Гуфтанд, ки Худоё ҳамнишини оқилон кун, Худоё ҳамрадифи одилон кун, ба гӯристон аз он рӯзе бихуспам, маро ҳамсояи соҳибдилон кун. Худованд раҳматшон кунад. Бародарони азиз, бисёр як маслиҳати зебое доданд. Гуфтанд, Худоё, гуфтанд, моро дар ҳаёте ки муқаддар кардай, куҷо як одами донишманду оқил бошад, моро насиби ҳамнишин бо онҳо бигардон. Ва Худоё дар рӯи олам ҳар касе ки адлро пеша гирифтааст, Худоё аз ин неъматам моро ҳам бо насиб бигардон. Ва дар мисраҳои охираш гуфт, Худоё замоне ки ҷонмо намегирӣ ва аз ин дунё мақсад гусел мешем, падруд мегем дунёра, дар ҳамон қабристонам ҳамсояи одамони хубмон бигардон. Яъне одами бо тақво, одами, бародарони азиз, аз Худо метарсидагӣ, одаме ки дар луқмаш аҳамият метиҳаду эҳтиёт мекунад, бо ӯ кас ҳамнишин будан, муҳаббат бастан ҳам роҳати дунё будааст ва ҳам роҳати охират будааст. Аллоҳи меҳрубон мову шуморо аз ин неъматаш бархурдор гардонад. Суолҳое ки боқӣ монда буд, бародарону хоҳарони азиз, ман бар ҷавоби онҳо мегзарам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бобои ҳоҷӣ, рӯзаро агар 3 ё 4 дақиқа пештар аз вақти шом кушоӣ дуруст аст? На, дуруст нест. Яъне агар моҳо имрӯз, хай шукри Худо, ки тариқҳои интернетӣ қатъиам вақтҳо муайян шудагиянд. Агар мо мебинем, ки мақсад дар соати 7 аввали вақти намози мисол шом аст, анамон вақти соати 7 метавонем ки кушоем. Агар 19:55 56 бошад, накушоем, бародарони азиз, балки ҳамон вақти муайяншудара дар аввали вақташ, агар азонам ки нашнавем, лекин вақт ки дохил шуд, метавонед ки шумо рӯзаҳотона кушоед. Намозро дар хона хонӣ аз он шарт аст? Дар хона, бародарони азиз, агар хонаҳои мо шумо дар шаҳр бошад ва масҷидҳои мо шумо дар шаҳр кушода бошанд ва 5 вақт дар дохилшон азон бошад, дигар дар хонае ки дар шаҳр зиндагӣ мекунад, азон ва иқома гуфтан ин дигар на шарт асту, на воҷиб асту, дигар на суннат. Яъне мо метавонем бидуни ана қомат ё бидуни азон намозҳомон ҳами дарав Аллоҳу акбар гуфта оғоз кунем. Иҷозат аст вақте ки агар овози азон ё гӯем дар масҷидҳои мо шумо 5 вақт азон гуфта шавад. Дигар саволе ки додам, гуфтанд, намози шукри вузӯро дар кадом вақт хондан мумкин аст? Ҳар гоҳе ки шумо таҳорат мекунед, ҳамин 3 ҳолат набошад: вақте тулӯи офтоб, вақте завол, яъне вақте қиём мегем, қиём, ва вақти ғуруб. Инҳоро, бародаро, шумо вақтҳоша метавонед, ки аз ҳамун тариқи интернетӣ шумо ёбед, ки вақте тулӯи офтоб камай кадом вақт аст, қиём кай аст ва ғуруб кай аст. Ҳамин се ҳолат ҳолати хондани ягон намоз нест. Дигар ҳолат да ҳар гоҳе ки шумо таҳорат кардем, бародарони азиз ва гиромӣ, метавонед, ки шумо ду рукат барои ҳамун шукри вузӯтон хонед. Дигар гуфтан, саволе ки дигар додан, гуфтан: бобои ҳоҷӣ, хоб бинӣ, ки дар Каъба ҳастӣ ва пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамон ҷо ҳаст, намози пешинро мехонем, ин чӣ таъбир дорад? Ман аслан, бародарони азиз, чандин борҳо баёнам карда будам, ки ман таъбири хоб карда наметавонам, вале иншоаллоҳ ҳар хобе ки агар ба ҳамин тарзе ки ин бародар аст, хоҳар аст, баён кардааст, агар бинӣ, Каъбара хоб бинӣ, бубин, масҷида хоб бинӣ, Қуръона хоб бинӣ, паямбара хоб бинӣ, ин маънои ӯра дорад, ки худат одами босаодатӣ, худат одами бобаракатӣ, худат одами бисёр хубӣ. Зеро ки дар хоби ҳар кас, бародарону хоҳарони азиз, Каъба ва паямбари нозанин, масҷид, Қуръон, инҳо дар хоби ҳар кас дохил намешавад. Чӣ қадар агар одама вуҷудаш тоза бошад, пок бошад, хуб бошад, ин хобҳо дар зеҳни ӯ кас меояд, ин хобҳоро мебинад. Барои ҳамин ҳамиқа гуфта метавонам, ки иншоаллоҳ хоб хоби бисёр муборакай, хоби бисёр хоби хайр аст. Дигар суоле ки кардан, гуфтан: намози таҳаҷҷудро дар чӣ вақт бояд хонӣ? Баъди намози ҳамин ишо мегӯем ё баъди намози хуфтан, дигар вақти намози таҳаҷҷуд дохил мешавад. Касе агар барои ӯ шаб хестан мушкилтар бошад, метавонад аз пушти намози ҳамон хуфтаншам таҳаҷҷудча хонаву рафта хоб кунад. Ё агар инсоне ки одат дошта бошаву боз хай муҳаббату майлу савоби зиёд агар хоҳишаш бошад, ин кас метавонад, ки аз қисми бо охири шаб хезад. Дигар суоле кардан: дар вақти намоз ба хотири ҳар чӣ фикрҳои бад сураро фаромӯш кунӣ, оё аз сар мехонӣ ё гунаҳгор мешавӣ? Агар вақте ки дар дохили намоз дар зеҳни шумо ҳар фикрҳо омад, аку васвоси шайтонаи, шайтон васвос мекунад, ки ҳамон муҳаббату майлу шавқе ки шумо доред дар намоз, ҳамонро аз шумо бигирад. Вале шумо ҳеҷ вақт рӯҳафтода нашед. Ҳар фикре ки дар зеҳнтон меорад, шумо намоза бо ҳамун муҳаббату майлтон хондан бигиред. Дигар оҳиста оҳиста мебинад, ки васвасаҳош ки дар ту таъсир намерасонад, ва ту доим бо дуо ҳам кун, ки худоё, ҳамин васвасаҳора, ҳамин мисол фикрҳои беҷора аз зеҳни ман дур кун. Иншоалло ту пирӯз мешавӣ ва худо хоҳад, ин фикрҳо дигар дар зеҳнат намеяд. Лекин одамоне ки агар доим дар фикраш ҳамин бошад, ки се ракат хондам ё чор ракат, ин доим ҳамун ракати кама мегирӣ, яъне дар зеҳнат мегузаронад, ки яъне ман се ракат хондам. Агар ҳамин масъала гоҳ гоҳ шавад, намоза айсар мехонӣ. Дигар саволе ки омадааст, мегӯянд, ки моҳиро бо чизҳои сафед хӯрдан ҷоиз нест, яъне бо шир ё бо тухм, оё ҳамин дуруст аст? Аки ҷиҳатҳои тиббӣ, агар аз нигоҳи дин, бародарони азиз ва гиромӣ, мисол хӯрдани ино ҳамаш ҳалоланд, хо шир бошад, хо тухм бошад, вале аз нигоҳи тиб дидан дар кор, ки агар ба шарти ҳамин моҳӣ бо тухм ё бо шир мувофиқа нашавад ё мумкин ки ҳаминҳо дар ҷисми мо шумо ягон зиёну зарар биёрад, табибҳоро ҳам гӯш кардан дар кор, зеро онҳо боз дар ин бобатҳо таҷрибаҳо доранд. Аз таҷрибаҳои онҳо ҳам, бародарои азиз, истифода кардан дар кор. Лекин аз нигоҳи дин ягон зиён ва зараре надорад. Дигар гуфтанд, ки мард рӯза мегирад, вале шаб зино мекунад, ин чӣ мешавад? Ва ё аксҳои урён тамошо мекунад, агар ҷанобат шавад, оё кафорат медиҳад ё рӯзаша қарз мегирад? Бародарони азиз ва гиромӣ. Барои ҳамин нафаре ки рӯз рӯзадор бошаду шаб зино кунад, рӯз рӯзадор бошаду шаб бо нӯшобаҳои спиртӣ мақсад рӯзаша кушояд, рӯз рӯзадор бошаду шаби дароз мақсад бо телефон ҳамон занҳои луч тамошо кунад, беҳтараш ҳамин аст ки ин одам рӯза нагирад. Ё агар одами намозхонам ки бошад, беҳтараш ҳамин аст ки ин одам намоз дигар нахонад, зеро ира дар китобҳо ҳамчун масхараи дар дин мегӯянд. Барои ҳамин ин суол, бародари азиз, ҷавобаш ҳамин аст ки шариат ҳамира мегӯяд. Мегӯяд вақте ки инна салота танҳо анил фаҳшои валмункар, намозе ки агар тура аз корҳои зишт манъ накард, маълум аст ки намозат аз барои Худо нест. Аз ин лиҳоз, бародарони азиз ва гиромӣ, ман тавсиям ҳамин аст ки шумо вақте намоз мехонед, вақте рӯза мегиред, аз ин корҳо бояд ки шумо дигар тавба дошта бошед, даст кашидагӣ бошед, зеро инҳо ҳамун вирусҳое ҳастанд ки тамоми савоби тура хӯрда нобуд мегардонанд. Аллоҳи меҳрубон бозам оқибатҳомона ба хайр кунад, имонҳомона бо саломат нигаҳ дорад, муҳаббатҳомона, майлҳомона боз ба сӯи динаш зиёд бигардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.